ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри навбатии барномаи футболи осиё шурӯъ мекунем. баъди анҷоми марҳалаи аввалии чемпионати тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лигаи олӣ дар футболи мамлакат таътил идома дорад ва ҳамин гуна тартиб дар футболи осиё ба чашм мерасад. дастаҳои футбол аз фурсати мувофиқи гузариши тобистонаи футболбозон аз як даста ба як дастаи дигар истифода бурда ҳайати худро такмил медиҳанд. имрӯзҳо чемпиони тоҷикистон истиқлоли душанбе давраи омодагиро ба идомаи мавсим ва лигаи чемпионҳои осиё дар шаҳри Мински Беларус идома медиҳад ва маҳз бо дастаи АГМК-и Ӯзбекистон дар як бозии таҷрибавию дӯстона имрӯз вориди рақобат мешавад. аз навигириҳои истиқлол ҳарф мезанем. баъди анҷоми марҳилаи аввали лигаи олӣ ситоди мураббиёни истиқлол баҳри ҳунарнамоии намоён дар лигаи чемпионҳои осиё ки моҳи сентябр шурӯъ мегардад давраи омодагиро дар шаҳри Мински Беларус интихоб карданд ва аз 9 июл дар он ҷо қарор доранд. истиқлолиҳо дар як рӯз 2 маротиба машқҳои худро барпо менамоянд. дар ин пай дар ҳайати дастаи истиқлол тағйирот ба амал омад. истиқлолиҳо шартномаи худро бо Славко Лукич аз кишвари Сербия бинобар ба анҷом расиданаш қатъ намуданд. футболбоз аз аввали мавсими ҷорӣ ба ҳайати истиқлол шомил гардид ва то анҷоми он дар чемпионати мамлакат бозӣ кард. дар ин баробар истиқлол эълон кард ки қарордоди худро ҳамчунин бо ҳимоятгари хорватӣ Иван Новоселец ва нимҳимоятгар аз Босния ва Герцеговина Денис Беганович қатъ менамояд. истиқлол дар ин давра ба ҷои ин бозигарон футболбозони навро интихоб кард. собиқ дарвозабони истиқлол Никола Стошич қаблан дар солҳои 2013-2020 дар ҳайати истиқлол ҳунарнамоӣ мекард ба даста баргашт. муддати шартномаи Никола Стошич 2 солро дар бар мегирад. Стошич дар рӯзи аввали ҷамъомадии таълимӣ дар Минск ба истиқлол ҳамроҳ шуд. ӯ соли 2016 шаҳрвандии Тоҷикистонро қабул кардааст ва легионер ҳисобида намешавад. Никола дар ҳайати истиқлол 94 вухӯрӣ гузаронида чемпиони шашклассаи Тоҷикистон мебошад. дорандаи медали нуқра, соҳиби ҷоми Тоҷикистон 6 маротиба ва суперҷоми Тоҷикистон 5 маротиба. Салам алейкум, дорогие друзья. Хочу сказать, что очень рад, что вернулся в свой родной клуб. Перед нами, как всегда, стоят высокие задачи. Будем готовиться, чтобы выполнить их и добиться положительного результата. Истиклол Бакеш. навигарии дигаре ки дар ҳайати истиқлол ба вуҷуд омад, ин шартнома бо Дарко Илески аз Мақдуния ё Македония мебошад. Дарко бозигари хати ҳимоя буда метавонад ба истиқлол дар лигаи чемпионҳо манфиати бештаре орад. Илески 8 июл ба даста ҳамроҳ шуд ва айни замон дар ҷамъомади таълимию тамрини истиқлол дар шаҳри Минск қарор дорад. ӯ 14 октябри соли 1995 таваллуд шудааст. қадаш 1,88 сантиметр, вазнаш 78 килограмм. ба ҳайси футболбози касбӣ дар тимҳои Шкупи, Копер, Струга ва Пелистер ҳунарнамоӣ кардааст. дар омораш дар 181 вохӯрӣ вориди майдон гашта 10 гол задааст ва 5 партофти головар ҳам дорад. қаҳрамони Мақдунияи шимолӣ дар ҳайати тими Струга дар мавсими солҳои 2022-2023 мебошад. навгонии сеюме ки дар ҳайати истиқлол ба вуҷуд омад, ин бозёфти боз як ҳимоятгари дигар аз Беларус Павел Назаренко ба ҳисоб меравад. ӯ аз дастаи Гомел ба ҳайати истиқлол пайваст. Павел Назаренко бозигари 29 сола буда дастпарвари клуби Динамои Минск ба шумор меравад. ӯ дар дастаҳои Слуцк, Витебск ва Городеи Беларус бозӣ кардааст. баъди соли 2021 Павел ба чемпионати Қазоқистон гузариш анҷом дода дар ҳайати тимҳои Шахтёр, ЖТСУ ва Акжаик бозӣ намуд. соли равон ӯ ба дастаи Гомел гузашт ва дар ҳайати он 4 вухӯрӣ анҷом дод. дар ҳайати дастаҳои ҷавонону наврасоли Беларус бозӣ кардааст. то ин дам ӯ дар 265 бозӣ вориди майдон гардида дар ҳисоби худ 10 гол ва 13 партофти головар дорад. барои саҷидани бозигарони худ истиқлол дар давраи омодагии аввалин бозии таҷрибавии худро бо дастаи Немани Беларус баргузор кард. Неман соли гузашта дар мусобиқаи лигаи олии Беларус соҳиби ҷои дуввум шуда буд. бозӣ дар шаҳри Гродно хеле ҷолиб сурат гирифт. сармураббии истиқлолиҳо Никола Лазаревич чунин ҳайатро ба майдон баровард. Муриддин Ҳасанов, Содиқҷон Қурбонов, Кейта Сузуки, баъдан Аҳтам Назаров дар дақиқаи 56 ӯро иваз кард. Дарко Илески, Амирбек Ҷурабиев дар дақиқаи 53 ба майдон омад. Павел Назаренко, Муридо Соуза,
алексей ларин ҳам ба майдон омад дар дақиқаи 59 алишер ҷалилов эҳсоли панҷшанбе амадуни камолов табриз исломов ӯро иваз кард дар дақиқаи 72 шервонӣ бабадшоев рустам соиров дар дақиқаи 65 ба майдон омад манучер ҷалилов меҳрон мадаминов дар дақиқаи 68 ӯро иваз кард дар натиҷа леонард гир дар дақиқаи 16 ҳисобро кушод гулҷигит алиқулов аз зарбаи пеналти ҳисобро 2-0 намуд ҳамин бозингар имкон ёфт ки дар дақиқаи 42 бори дигар муҳиддин ҳасановро маҷбур кунад ки тӯбро аз дарвоза берун орад баъдан футболбозони истиқлол беҳтар бозӣ намуда бо голи содиқҷон қурбонов дар дақиқаи 63 ва эҳсони панҷшанбе дар дақиқаи 69 натиҷаро тағйир доданд вухӯрӣ бо ҳисоби 3-2 бо пирӯзии клуби футболи немани шаҳри гродно ба поён расид тавре гуфтем шоми имрӯз истиқлол вухӯрии дуввуми санҷишии худро бо тими агмки ӯзбекистон мегузаронад